дар 6 моҳи соли 2024 дар ҷумҳурӣ 11804 ҷиноят аз ҷониби ҳамаи субъектҳои ба қайдгирӣ ба ҳисобгирӣ ба қайд гирифта шудааст. Аз тарафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ 5585 ҷиноят ба ҳисоб гирифта, 4727 ҷиноят мавриди тафтиш қарор дода шуд, ки кушодашавии он 87% аз 2% ташкил медиҳад. ташкил медиҳад. Аз ҷумла одамкушӣ ва суйқасд ба он 41, роҳзанӣ 11, ғоратгарӣ 33, қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ 61, авбошӣ 776, қалобӣ 1820, дуздӣ 2036, тамаҷҷӯӣ 20, муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор 317 ҳолат ба ҳисоб гирифта шуданд. Дар ин давра 10 гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ дар ҳайати 53 нафар барои содир намудани 19 ҷиноят ошкор карда шуд. Зимни гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз тарафи ҷузъу томҳои мақомоти корҳои дохилӣ дар ҷумҳурӣ аз гардиши ғайриқонунӣ 2 тонна 89 килограмм воситаҳои нашъадор ва 1075 адад ҳабҳои синтетикии мадҳушкунанда мусодира карда шуданд. Инчунин гуфта шуд, ки аз тарафи ноболиғон 332 ва аз тарафи ҷавонон бошад 1604 ҷиноят ба ҳисоб гирифта шудааст. Ҳамзамон нисбати падару модароне, ки уҳдадориҳои худро дар таълиму тарбияи фарзанд иҷро накарданд ва нисбати масъулини муассисаҳои таълимӣ бо дастрасии моддаи 90 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон 29 000 парвандаи ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ тартиб дода, барои андешидани чораҳои қонунӣ ба суди шаҳру ноҳияҳо ирсол карда шуданд. Оид ба риоя накардани талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 1395 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. Бар асари 539 садамаи нақлиётӣ 236 нафар ба ҳалокат расида, 570 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ гирифтанд. Инчунин гуфта шуд, ки дар ҷумҳурӣ 494 ҳодисаи сухтор рух додааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 89 ҳолат кам гардидааст. Дар натиҷаи сухтор 9 нафар шаҳрвандон фавтиданд, ки аз инҳо 7 нафарашон ноболиғ мебошанд ва аз коми сухтор ҳаёти 37 нафар шаҳрвандон наҷот дода шудааст.